Бардор омада, салом алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор доред дар канали SM Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи монетизатсия, дар бораи оне ки чӣ хел блогерҳо аз YouTube сум кор мекунанд, чанд сум кор мекунанд, чӣ хел кор мекунанд, чӣ хел кор намекунанд. В общем, гап меравад дар бораи каналҳо, дар бораи сум, монетизатсия, ин ҳамин хел чизо. Бардоро компанияро ба шумо тавсия метавам ки одамои наздики ма хешта борои худи ма ба ҳамин компания граница мераванд, меоянд, мигратсиони карта мегиранд, мошинои замонавие, комфорт қати мерен, бе ягон проблема мегарден миен. Номрошон дар описанияи видео ҳаста. Бардоро занг бизанен, айноми канали SM Шарипов гап занен, бо скидкатон мекунам. чанд бор шуда ма дар комментариҳо хоҳиш мекунанд, мепарсанд ки ака ай иқа просмотр чанд сум кор мекунӣ, ай фалоно чанд сум кор мекунӣ, бисёр саволо шудиста. Ман фикр кардам ки як рӯз ҷудо мекунам дар канали Шарипов лайв видеоро мекунам. Авози бошам хеле хулоса омадам ки хубтараш дар канали SM Шарипов кунам, барои чӣ дар инҷа аудитория калонтара, бисёр одамо мефаҳманд. Аввал бародаро гап мезанем худи монетизатсия чие. Касе ки мисол не в курсе монетизатсия и блогера мисол мегирем, инаи маем и YouTube. Қати AdSense и партнёрская программа YouTube ҳамо қати кор мекунад. Инаи ширкати Coca-Cola мисол. Coca-Cola дар корае ки ширкатша рекламировад кард, то ки дигарро бинанд. Coca-Cola YouTube қати гап мезанад. YouTube через AdSense и партнёрская программа YouTube через AdSense қати блогер гап мезанад. Яъне контракт. Coca-Cola $1 YouTube мета. YouTube контракт мебанда қати канал, яъне канала монетизировать мекунад, монетизация канала гирён мекунад. Реклама Coca-Cola дар канали блогер мемона. $1 ки ай Coca-Cola гирифта буд, 70 сентша соҳиби канала мета, 30 сентша YouTube худаш мегира. Бале YouTube ҳеҷ кор намекунад, просто ай мегира рекламара, даи мета 30% барои ҳамин кор мегирад. Ба ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардага бидуроен, быстрая регистратсия интихоб мекунен, тез регистратсия мешава. Компания ҳастае ки шумо дар ягон намуд бозингар ё ки ҷанговар метавонед ставка кунед ва сум кор кунед. Ссилкааш дар комментария видео закрепит кардага. Чӣ реклама мекунад, монетизатсия худаш чие? Монетизатсия агар дар канало дида бошен шумо паласай бори ки шкала мерава ку нишон мета чанд видео куҷода рафтеса, чанд минуташ монда. Дар ҳамон ҷо агар нигоҳ кунед, дар баъзе видеороликҳои дар YouTube дар ҳамон ҷо нуқтаҳои зардак аст. Ан ҳамун зардакҳо ҳастанд монетизатсия. Рости ҳам зардакҳо да меояд, дар як баъзе видеороликҳо агар дида бошен, ҳамун рости зардак омаданда, дар поёни видео бори как реклама пайдо мешавад. Ӯ рекламаи дилхоҳ любое чи бошад дар оҷа ҳаста. Ман просто дар инҷа Coca-Cola-ро мисол овардам. Ан ҳамун хеле канал монетизатсия кардагия, яъне қати Google, қати YouTube контракт дорад. Ӯ метавона ки сум кор кунад монетизатсия. Ва савол ба миён меояд ки ай 1000 просмотр ака чанд сум кор мекунанд, ай 10,000, ай миллион, ай дигараш. Бародаро ячира ба шумо ма гарантияш қати мегӯям ки одам мега ай 1000 просмотр сум кор намекунӣ, дурӯғ мегӯяд. Одам мега ай 1000 просмотр наме чанд сум кор мекунӣ, ям дурӯғ мегӯяд. Одам мега ай 1000 просмотр $100 кор мекунӣ, ишам дурӯғ мегӯяд. Одам мега ай 1000 просмотр $10 кор мекунӣ, ишам дурӯғ мегӯяд. Чӣ ба? Барои ки бародаро ма чандин бор мегӯям, бисёр одамо сериёзна пинивад намекунанд. Аниқ гуфта намешавад ки ай 1000 просмотр чанд сум кор мекунӣ. Чӣ ба гуфта намешавад. Мисол мегирем, YouTube реклама мемона дар канали ма. Примерно, мисол лози канали ма надорам монетизатсия, канали ма кор намекунад ай монетизатсия. Мисол мегирем, агар бо он шарти ма гирён кардам, ма дар кори ма қати AdSense кор кардам. Дар канали ма бори как реклама медорад, ту тамошобин вақте ки дар омадӣ ва ҳамон рекламаро пахш кардӣ, баъд ана муҷода ма ҳамон суми ки гуфтам ку мисол договор кардаги ай ширкат қати Google, қати YouTube. Ана ҳамон сум баъд айшоти ширкат меравад дар Google, дар YouTube баъд мегира 70% дар ма метавад. Агар ба он шарте ки ту тамошобин ҳамон рекламада ҷиқидӣ, на ҷиқидӣ не. Бо и вобаста ай он ай ки ту ай куҷо меҷиқӣ. Мисол агар ҳамон рекламаро одами биҷиқа ки дар Тоҷикистон ай арзонтар ай, одами биҷиқа ки ай Россия боша бо қиматтар ай, одами биҷиқа ки ай Европа ва Америка боша бо қиматтар ай. Ана ки чӣ ба гуфта намешавад ки аниқ чанд сум кор мекунӣ, барое ки нахитон шумо фикр кунед. Як видеоролики ҳаст ки 1000 просмотр мегирад. Дар ҳамон 1000 просмотр мумкин видеоролик 5 минут дошта боша, 5 та нуқта дошта боша, 5 реклама, мумкин 10 минут боша, 10 та реклама дошта боша. Уже раз нишид, шид. А мумкин ки ҳамуро 1000 одам тамошо мекунад, ай ҳамон 1000 одам 10 одамаш ҳамон рекламада меҷиқа. А мумкин ки 1000 одамаш меҷиқа. А мумкин ягон таш намеҷиқа умуман. А мумкин ҳамон 1000 просмотра
500 таша ай Тоҷикистон мегира, 500 таша ай Америка. Барои ҳамин конкрет мегуфта намешавад ки 1000 просмотр чанд қамета. 1000 просмотр чанд қамета ура даву ҳолати ту мебинӣ ки канал дори видео 1000 просмотр мегира, буд мешавад, ба нигоҳ мекунӣ, мегӯӣ оҳ ин ҳамиқа кор карда буде. Ана ки ту намедонӣ ки видеои дигари там ки 1000 просмотр мегира, ки уш ҳам ҳамиқа кор мекунад. Уш мумкин ки аюда зиёд кор кунад, а мумкин ки аюда кам. Барои ҳамин конкрет мегуфта намешавад ки менависанд ки конкретни бугӯ ака ай 1000 просмотр чанд қа мегира. Намешавад конкрет мегуфта. Ин хеле валнай. Хиди кори блогерӣ ҳам ҳамин суми доходи блогерӣ ҳам хеле валнай. Конкрет мегуфта намешавад. Бале YouTube кор мекунад, бале блогерҳо кор мекунад. Бале агар дар YouTube серьёзно кор кунӣ, хеле не ки ай видеоролик ай ҷуз качатин дар канал Партой нависида комментариё илтимос подписаться кунед. Хеле хати кор намекунӣ. Реалне нами ранги мо оборудование мехарӣ, тоқат мекунӣ, меҳнат мекунӣ. Бале YouTube метавона ҳам қадаре кунад ки дар дигар ҷо кор накунӣ. Бале ира ҳеҷ кам махфӣ намедонад. Не ки шумо мепурсен саволе ки бояд ҷавобаш як хел бошад. Ака 1000 просмотр чанд сом кор мекунӣ? Фиг знает. Ане ки бародаро на ҳама вақти хеле ҳастанд миллиардерое ки ай пасти хестагианд. Яъне ай слишком пасти. Ай бомж бародаро. Ай бехона миллионер миллиардер шидагианд. Як чанд историяи одамоеро ки бомж будану миллиардер шидан. Имрӯз ҳамаи мо шумо ӯро мешиносем, не ки на ҳама медонад ки аввал баъзешон бомж буданд. Бародаро давоми ин видеоро метавонед дар канали Шарипов лайв тамошо кунед. Ссилкаш дар описанияи видео ҳаст. Ва вақте ки шумо ягон кас ягон чиро мепурсен ё ки ягон кас шуморо ягон чи мега, шумо доказательство пурсен. Ин ози ма гапое ки гуфтам ки метавона ки 1000 просмотр я иқа кор кунад, 1000 просмотр дигаш тамоман дигар хелсун. Барои ҳамин и гарантия надорад. Ози ира ма шумода доказача нишон метавонам. Я одаме ки каналш монетизация дора, ма ям пурсидам ки дета видеоролика ма дар рои кунад, то ки просмотрҳои ҳардаш қариб ки яхелан. А шумо нигоҳ кунед ки сумои коркардагишон разница дора, фарқ дора. Ай бародар ҳастай тасдиқи гапои ман, доказательстваш. Вақте барои ҳамин шумо ҳам як чиро як кас мепурсен, доказат бигин. Намедонам кадом далбая ширибок гуфтае ки лайк, комментария ҳам сум кор мекунад. Мара дар комментария пурсидан, лайк, комментария бародаро сум кор намекунад. Бо шуморо мегӯям. Шумо нахтон як бор фикр кунед. Вақте ки як гапа як кас шуморо мега, шумо ақл дорен ку фикр кунед. Барои просмотр чи ба YouTube блогера пул метад? А куҷа шумо фаҳмидем барои чи? Барои ки дигар ширкат хиди YouTube пул метад. Рекламаша мемонад. А YouTube дар ҳолати худаш блогера. Ана ака шумо фаҳмидем ки просмотр чи ба сум медода блогера. Ака лайк да бояд чи ба сум буда. Нехтон фикр кунед. Ту тамошо кардӣ, реклама буромад, монетизатсияда. Ҷиқиди продуктаи ӯ компания, мисол диди продуктаи ӯ компания, клиенти ӯ компания зиёд шид. Правилно, ӯ компания доход омад, барои ҳамин YouTube ба сум мета, YouTube тара. А ту вақте ки лайк ҳама ҷиқид, кида фоида? Кадом компанияда? Чи ба тара бояд ки Google, YouTube барои лайка ҷиқидан сум буда? Ё ки барои комментария нависондан? Бародаро и идиотизмай гуфтурусо. Одаме ки ҳама хе гапа мега ягон далбаёба ё ки фикр мекуна ки одамеро гуфтестай ӯ далбаёбае ки намефаҳмад. Хитон фикр кунем бародаро. Ақли солим қатӣ. Ягон кор бесабаб намешавад. Умуман ина шумо дилхоҳ корро мада биёрем бинависем дар комментария ки бародаро ки бародар ин ҳамин кор бесабаб мешавад. Ягон кор бародаро бесабаб нест. Ягон кор умуман абсолютно ягон чиз бесабаб нест. Просто шумо биёрем як чизе ки бесабаб шавад. Ҳеҷ чиз ки бесабаб намешавад, не ки лайка ҷиқидан бесабаб тара Google сум метавонад YouTube. Дар асл бародаро ин ози ма бисёр дар коммент дар видео намегӯям лайк бумонен ё ки намонен, барои чи ки бисёр аст одами намефаҳмидаги барои сум шида ай лайк гуфтара я чи мешен зора мекунӣ лайк монен мега, барои ман намефора бугӯм. На самом деле лайк комментария чи мекунад бародаро? Ма гуфтагим бо мегӯм. Агар блогер шидани бошин, ягон кас блогер шиден дар оянда бо ҳамин гапҳои ма ба ёдтон меояд. Вақте ки блогер ролика дар каналаш мепартояд, 4 соати аввали ҳамора YouTube нигоҳ мекунад ки чи хелай просмотр. Мисол нигоҳ мекунад YouTube ки одамо тамошо кардесиянд, просмотрош лайк мондесиянд, дизлайк мондесиянд, не толка лайк бародаро, бас ба ёд бигирем дизлайк шам ҳам хелай. Лайк мондесиянд, дизлайк мондесиянд, комментария нависондесиянд. Яъне чи гап меравад? YouTube мебина ки ҳамин видео дар мардум интересниянд. Яъне тамошош кардесиянд, лайк дизлайкш мондесиянд, комментарияш нависондесиянд, фикри худшона баён кардесиянд. Яъне ки дар халқ интересниянд мега. Мегира YouTube ҳамин видеоро дар рекомендация мепартояд. Яъне ки мақсади лайк дизлайк гуфтани блогер дар ҳамин ки то ки YouTube видеороликша дар рекомендация партояд ки видеоролик просмотр бигирад. Чи хеле ки мо мегем дар видеоролик лайк монен, комментария бинависен то ки дигаро бина, баре бародаро и дар асл ҳамин хеле актив намешавад, видеоролик дар топ меғалта, дигаро ҳам мебинанаш. Яъне ки бародаро дар натиҷа ҳамин мегӯям ки вақте ки шумо як видеоролика дар YouTube мебинен, мисол 1 миллион просмотр дора, 1000 просмотр дора, 2000 просмотр дора, ягон кас гуфта наметавонад аниқ ҳамун чанд сум кор кардагиад. Ва бо дар гап дар ҷае ки ҳамаи каналҳо монетизатсия надоранд. Монетизатсия чия шумо худтон фаҳмидем. Яъне канал контракт мебанда қати
Google ҳати YouTube ин хела ҳама надора, ҳама каналҳо надора. Ина ман мисол 4 та канал дорам, надора ягон та ҳамин монетизатсия. ҳати YouTube ман надорам контракт. масалан ман ай просмотр умуман сум кор намекунам. Ман ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед, границаву дигараш. Ман да открита муроҷиат мекунам, яъне ки прямой рекламаҳо мекунам. Ай монетизатсия ман сум кор намекунам, ягон канал надора. Монетизатсия подключат кардан проблем не, осон нест. Просто канала букшои монетизатсия подключат кунед, ту кор кунед оҷа. Якум ки ту бояд авторский видео дошта бошӣ. Пад словаи авторский яхе одамон хилол мекунанд видеои бекона дар. Авторский не автор, яъне ти худат автори видеороликот бояд бошӣ. Авторский дошта бошӣ. Каналат авторский бошад. Авторский чӣ маъне дорад? Худат соҳиби видеороликот бошӣ. Нами видеои ки шумо дидед, авторский видеоролики май. Агар ти регифти дар канал партофти, ти нарушители авторский праваи ма мешавад. Яъне видеои ти авторский нестад. Видеои ти авторский права нарушад кардагиа. Тира YouTube монетизировать наметавонад. Мумкин даже махкам кунад, агар ма ҷавоб ҳастам. Ҳозир рӯз ба рӯз чизи YouTube бо ябора қин шидеста. Бисёр одамо мада менависанд, канали мара репост дар соҳб шества партор реклама ки дигар шуд, ки ма дилам месӯза ба омои ки дар комментария фақат менависанд дамо обуна шед. Бардор ман мефаҳмам мақсади шумо ки шумо як блогера мебинед, ҳавастон мекунад, мефаратон ки сум кор кунед. Майла сум кор кунед, охир шумо наметавонед хеле кор қади сум кор карда. Барои чӣ? Барои ки шумо ай ҳар ҷо видеоролика мегиред, дар каналтон мепартоед. Шумо меҳнат мекунед, якумш ки ба ихири видеоролик просмотр подписчик оварда наметавонед. Агар ба он шарте ки оварденам, вақте ки мефаратон сум кор кунед, дар каналтон монетизировать кунед, YouTube канали шуморо қабул намекунад. Барои чӣ ки видеотон авторский нест, видеотон дуздия, видеои хитон нест. баъд зиқ мешин мешинед. Барои он вақтона бефоида сарф накунед. Агар бихоҳед блогер шидан, ягон кор бемеҳнат намешавад. Реально мерай оборудование мехаред, вақта сарф мекунед, меҳнат мекунед, интизор мешавад, чандин моҳҳо мегзарад, ки баъд каналти калон мешавад, каналтира YouTube қабул мекунад, баъд ту симкоркунира сар мекунед. Фикр мекунам бардоро ки ҳамаша фаҳмидем чӣ хелаи системаи кори YouTube. Блогерои новичокда барори кор ба пеш фақат реальни видео кунед мешавад. ва дар охир касе ки чизи мега худ блогерай худ ягон одамай бигӯен ки акай додари тавои боби кампири мусофири чизи гапи гуфтагита тасдиқ кар, яъне доказат кар. ягон кас шуморо гуфт лайк сум кор мекунад, бигӯен ки статистикаро мара нишон медиҳад. инаи бародаро статистикаи видео ҳастай ки дар онҷа нишон медиҳад ки чанд ка просмотр чанд сум кор кард. дар куҷош нависая ки чанд та комментария чанд сум кор кард, чанд та лайк чанд сум кор кард. агар хебоша бардор шумо ябор фикр кунед ки худат медарои 500 та комментария дар канали худат менависи, 1000 та комментария менависи, баъд чи тира YouTube сум додан бигирай? Не албатта. хай чи фикр мекунам ки ҳама гапора гуфтум. хайр то видеоҳои оянда. Фазлиддин Валиев: ба ҳама мардуми тоҷик салом ва ба бачаҳои фирмаи мебелни. Бобо салом ба бачаҳои Pug Mobile бозӣ мекардагиҳо ва ба SM Шарипов. Алейкум салом. Негбах Сайнабиев: ассалому алейкум SM Шарипов. Алейкум салом. Карим Латипов: салом алейкум салом. Зурбек Ҷобиров: салом акай Муҳаммад. Алейкум салом, раҳмат барои видеоҳо. Зинда боши ака, саломат боши брат. Тоҷикон ТВ: салом ба хай салом ба ҳама. Алейкум салом. Баха брат, саломи мара ба бачаам бахтовар бирасон. Якм просмотр салом ба ҳама шерои нари тоҷик ва ба шумо Муҳаммад Шарипов. Алейкум салом. Муҳаммад Тиҷикӣ: салом ба ҳамаи тоҷико. Исматулло Саидзод: салом ба акай Шамсиддин. агар бутона ба ҳамин номеро занг бизана, илтимос ҳамин суханҳои мара бирасон. Номеро 501085050. Карим Латипов: карочи да девонахона девонаҳоро месанҷанд, як талақи холира да пешон мемонанд, меган биен авқот бихӯрен, ҳамаш мераванд, яташ места меган оҳ иш соз шидагия, мераванд мепурсандаш ту чӣ ба авқот намехӯрӣ, мега гармай, ҳозир қаместим хидик мешавам, мерам мехӯрам. чемпион мира: карочи хайр афанди апеш раҳ мегзара ки мошин мезанаш, баъд миянд мепурсандаш, мега чира чӣ хезад? хар мега одам воригзаштеста будум, ҳайвон омад так зад. ошиқбачаи саргардон: ду мард мешинанд байни худ ҷанҷол мекунанд, ки занаш медроя, мега чӣ гапай ҷанҷол дорем? Мард мега охир ман мегум Садриддин хуб мехона, и мега не Баҳром зур мехона. Зан мега ҳар дут ховем ва ё давно кӯна шидаган, як бор YouTube будроен, ҳамаи сайтҳода биен чӣ гапай? Мард мега чӣ гапай? Мега қадами қурбон звездаи YouTube-ай. Рептиҷи репа партофта бо қадам барнома дора. Қадам шоу тамошо кун, ақиб мондаҳо гаштен Садриддин Баҳром гуфта. Все дурацкие.
вақт Сайнабиев як бача як духтара занг мезана мехоҳад прикол кунам. Мега ассалому алайкум духтараки хушрӯ. Духтар мега ки ту? Бача мега нашинохтӣ, ман дина дар хоб дур омада будам. Баъд духтар мега ман имшаб саг монад хоб дидам таваллуд карданша. Кӯдакот созай барбоз? Делик 98 делик 98. дар девонахона духтуро меган девонаҳоро санҷидан дар кора. Касе чашор шуда ҷавоб метемешад. Баъд дар танаи доска як мошин мекашанд. Ҳама девонаҳоро меган бишинен. Ҳама медава худшона дар танаи доска шакидан мегиранд. Як таш намерава. Ба меган воҳ ӣ ҳушёр шудагия. Баъд меганаш эй ту чӣ ба намешинӣ? И механда мега охи мошин калитош дар дасти май. Ё куҷо мераванд бе ман? Раҳмонали Ҳусейнов. Дар поезд ду американс я тоҷика издеватса мекунанд. Меган корча дорӣ ку бурор? Тоҷик корчаша мебурора метия. Баъд американсо гӯшти хук мебуранд. Баъд тоҷик корчаша дар ҷӯбакш медоза. Американсо меган ӯ ҳаром шуд, дига чӣ корш мекунӣ? Баъд тоҷик мега охи корча барои чӯбурӣ буд. Беҳрӯз студио. Афанди Москвада касали табларза мешавад. Аптека медоре, русиро намедонам. Аптекчӣ мега чӣ мехоҳӣ? Мега таблетка для вибратсия ҳастай? Эсем Шарипов. Афанди мошиниш қатӣ рафтестае ки я милиса меқапаш. $1000 мета ва мега бародар инаи барои шумо тӯҳфа, барое ки ҳамин чорраҳара бехатогӣ гузаштем. Ба Афанди хирсанд мешава. Мега ура, права мехарам. Милиса ҳайрон мешава. Занаш мега эй акаҷон, ира бовараш накун, и да мастиш. Ҳарчи мега милиса мега ваҳ и бо мастам ҳастай? Хиштомани Афанди ай ақиб мега ман нагуфтам ки ба ҳамин мошини дуздӣ дур намерем. Бардор, дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда. Всего вам самого доброго.